Assalomu alaykum birodaro. Imrӯзангина мо дар бораи Wi-Fi пушка антеннаи чорҷӣ меравад. Антеннаи чорҷиро дар деҳаи ғурулдӣ насб кардем. Дар ин тарафаша ноҳияи Восе дар ҳамин қишлоқ овардем, насб кардем. Чорҷи сигнал дар беруно хушту кор мекунад. Даруни хонада вообще систаи даромада намешавад. Берунода более-менее кор мекунад. Мошинкада овардем, герметикш кардем, установка кардем, дарун медироем чӣ хел кор мекунад ва шумо нишон медиҳем. Ина Wi-Fi-ро отравонем бо повербанк мондагием, ки 2-3 рӯз шуд ҳамин қишлоқда светам набуда. Овардем, насб кардем. Аз YouTube медироем чӣ хел кор карданашо ба шумо нишон медиҳем. Интернет дарунда фақат мечаспад, вообще ҳамин гап зада намешидай. И бародар дар Москва буда, муроҷиат кардам, овардем, часпондем. Ина YouTube чӣ хел даромада мешавад. Оз медироем, спидтест қади проверка мекунем. Спидтест чӣ хел нишон медиҳад. Спидтест агар ҳамин спидтест қади тақрибан 4-5 боша, и соза вообще намечаспад ягон майда. Оз нишон медиҳад чӣ қадр хушту кор кестай. Бародаро, спидтест, касоне ки мефаҳмад спидтест қади, ина результати спидтестае. Касоне ки ҳамин хел даркорай, муроҷиат кунед, дар WhatsApp нависен. Доставкам ҳастай, тарзи установка карданаша чӣ тари приложение қади установка кардан даркорай, ҳамаша фаҳмонда тайёр кардаам, доставкароӣ мекунем. Номерро дар таи видео мемонам.